Сторисату ахир гӯш кунед духтаракҳои ҷон. Як кортон ёфтум ки як моҳ пас 21 рӯз пас ойлик намегирен. Ҳар ҳафта ойлик мегирен. Кор дар ширкати бонуфузи Атомиҷон, кор барои занҳои хонашин, фарзанддор, кӯдакдор. 5000 зан дар як группа кор мекунем. Ман шуморо қатъи мавзуна шинос мекунам. Директори аз ҳама калон, миллионер шидагаи соҳиби хона, мошин ва 5000 зан дар таи дасташ кор мекунам. Қатъи ман кор мекунам, 8000 ойлик дорам. Ва шуморо ба кор даъват мекунам дар ширкати Атоми. духтаракҳои ҷон, Атоми ба мисли пештар оқӣ нест. Даводав намекунӣ, хариду фурӯши беҳуда намекунӣ. тариқи онлайн дар ҷои шиштагитон кор мекунем. шумо 10 та фарзанд дорен, ай қишлоқен, ай шаҳрен, ай куҷое ҳастен нестен, фарқ надора. Инами рақамое ки дар болои экран мебинед, рақамои мавзуна. Мардакон нанависен, зани шавҳар дора, 7 та кӯдак дора, 6 та 7 та кӯдак дора. занакое ки ба кор, ба пул ва ба ҷои кор ниёз дорен, ҳамо бинависен дар WhatsApp, худтона регистратсия кунед,